ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, аллакай имшаб аниқтара шаби 14 ба 15 октябр турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангвари топи вазни ним сабук 11 рақами рейтинг Содиқ Юсуф ва 13 рақами рейтинг Эдсон Барбоза вомехӯранд. шаби гузашта ҳар дуи ҷангоро вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имшаб онҳоро муҳориба интизор аст. ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи шавқовар дар вазни миёна байни Андре Петровский ва Мишел Перейра баргузор мегардад. турнир шаби 14 ба 15 октябр аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. ссилкаи пахши мустақими бепули ин турнирро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи видео. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов зур аст ё ин ки худи Махачев. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ки зур аст, ман ё ин ки Ҳабиб? фикр мекунам ки Ҳабиб беҳтарин ҷангвар дар тарихи вазни сабук аст, чунки ӯ ҳамаи рақибони худро пора-пора мекард. ӯ ягон муҳорибаи худро то қарори на ҳамаи доваро бурдагӣ нест ва ӯ ягон муҳорибаи наздик надошт. ӯ дар октагон ҳамаи рақибони худро мекушт. барои ҳамин ӯ беҳтарин ҷангвари вазни сабук аст. на танҳо аз ҷиҳати муҳориба, ҳамчун инсон низ ӯ бузург аст. шахсияти бузург, гуфтааст Махачев. дӯстон, ба фикри шахсии шумо ҳамчун варзишгар Ислам Махачев зуртар аст ё ин ки Ҳабиб Нурмагомедов? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский дар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Камару Усман прогнози худро дод. биён суханҳои Волкро гӯш мекунем. ин муҳорибаи шавқовар аст. оё Усман текдаунҳои Ҳамзатро манъ карда метавонад ё не? ман фикр мекунам ки метавонад. оё Усман дар суръати фишори Ҳамзат тоқат карда метавонад ё не? ин саволи аз ҳама асос аст, чунки муҳорибаи онҳо муҳорибаи сераунда мешавад ва Чимаев қувваи худро эконом намекунад. ӯ ба муҳориба барои куштани рақиб мебарояд. фикр мекунам ки суръати Ҳамзат аз ҳама аспекти вазнин барои Усман мешавад, чунки Усман ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кардааст. агар ки Усман аз фишори Ҳамзат хаста шавад, пас ин шом барои ӯ шоми душвор хоҳад шуд, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Ҳамзат Чимаев ва Камару Усман дар вазни миёна мегузарад ва Камару бори аввал аст ки ба ин вазн мебарояд. то ин дам ӯ танҳо дар вазни ним миёна баромад мекард. ана Ҳамзат боша ҳам дар вазни миёна ва ҳам дар вазни ним миёна баромад кардааст. ҳамчунин ногуфта намонад ки Дана Вайт гуфта буд ки ғолиби ин муҳориба бо чемпиони вазни миёна Шон Стрикланд вомехӯрад. дӯстон, ин буд навори имрӯза. фикру ақидаҳотонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.